Тоҷикистон чӣ номи зебост бо сарзамини беиштосояш. дар ин диёр мардуме умр ба сар мебаранд ки шукргузор ва дурандешанд. аз қадим миллати тоҷик фарҳангдӯст ва меҳмоннавост. ҳазорҳо сол муборизаву кӯшишҳои фарзандони фарзонаи ин миллат ҳосили худро овард ва миллати тоҷик соҳиби истиқлол шуд. истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон асоси ҳамаи бунёдкориҳову созандагиҳост. маҳз баракати истиқлолият ба мо имконият додааст ки мо блогерон худро як узви ҷомеаи созанда муаррифӣ намоем. баъд аз машҳур шудани соҳаи блогерӣ дар Тоҷикистон, мо блогерон ҷамъиятеро таъсис додем ки барои рушд ва равнақ ёфтани ин соҳа хизмат мекунад. ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон иттифоқи блогерони фаъол ва ватандӯст мебошад. як моҳ боз машғули ташкили муҳимтарин рӯйдод дар таърихи блогинги тоҷик ҳастем ва ташкили маросими ҷоизаспории блогери сол завқи блогерро зиёд намуда ба навкасбони ин соҳа дар интихоби роҳи дуруст кӯмак мекунад. заҳматҳои зиёди роҳбарияти ассотсиатсия ба ҳар як блогери тоҷик имкон медиҳад ки ҳамчун мутахассиси соҳа назди ҷомеа худро муаррифӣ кунад. соҳаи блогерӣ самтҳои гуногуни зиёде дорад ва ҳама қишрҳои ҷомеаро дар бар мегирад. блогер ин шахсе мебошад ки дар фазои интернетӣ аз таҷрибаи доштаи худ гуфтание дорад. ҳар шахс метавонад блогер шавад. барои блогер шудан хатми донишгоҳҳои олӣ ё мактабҳои махсус лозим нест. дастгоҳи навурбардорӣ, интернет ва мавзӯи лозима бошад, шахс метавонад худро блогер ҳисоб кунад. маҳз ҳамин сабаб шудааст ки соҳаи блогерӣ яке аз соҳаҳои тез тараққикунанда дар ҷомеа ба ҳисоб меравад. машҳуршавии соҳаи блогерӣ ҷомеаро ба чанд мушкилиҳо рӯбарӯ гардонидааст. мушкилие ки сабаби ташкили ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон шудааст, ин нодуруст истифода бурдани интернет, алалхусус шабакаҳои иҷтимоӣ мебошад. муҳаррики асосии пешрафти соҳаи блогерӣ ин дастрасии интернет ба ҳисоб меравад. чӣ қадар дар саросари ҷумҳурии интернет дастрас мегардад, ҳамон қадар соҳаи блогерӣ имкониятҳои нав ва тамошобинони зиёдро доро мешавад. лек истифодабарандагони наврас ё ҷавон бисёр вақт дар фазои интернетӣ ба иғвоангезӣ, тарғибот, таҳдидҳо ва рафторҳои ба урфу одатҳои миллии мо бегона рӯбарӯ мешаванд. блогерон низ аз сабаби надонистан ё ҷавон будан ба кирдорҳои даст мезананд ки қабзи қонун мегардад. мақсади асосии мо пешгирии чунин кирдорҳо дар интернет мебошад. ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон дар аввал блогеронеро дар гирди худ ҷамъ овард ки аз онҳо ба ҷомеа манфиате аст ва акнун ба тавассути қувваи таблиғотии аъзоёни худ мо истифодабарандагони интернетиро аз ҳама гуна хатарҳои ноаён огоҳ мекунем ва тарзи дуруст ва бо манфиат истифода бурдани интернетро нишон медиҳем. дар давоми сол мо тавонистем худро як ҷамъияти таъсирбахш ба насли наврас ва ҷавонон нишон диҳем. дар чорабиниҳои муҳим барои кишварамон фаъол будем ва дуруст таблиғ кардани мо сабаб шуд ки диққати ҷавонону наврасон ба чунин чорабиниҳо алалхусус мусобиқаҳои варзишӣ зиёд гардад. моҳи июн дар мусобиқаи гран-прии душанбе 2023 оид ба ҷудо ҳамчун меҳмон ҳузур доштем ва ин аввалин иштироки аъзоёни мо дар чунин чорабиниҳо буд. 6 июн дар маъракаи қуръакашии Таҷик Стар Куб 2023 ки мусобиқа оид ба футбол байни ситораҳои шабакаҳои иҷтимоӣ буд, ҳамчун шарики расмӣ иштирок кардем. моҳи июл барои боз ҳам муттаҳид шудани блогерон ба Искандаркул ба истироҳатгоҳи хаймавии Кемпинг Виллаҷ сафар кардем ва боз ҳам қоил шудем ки табиати кишварамон беназир аст. дар даъвати мухлисони футбол ба бозиҳои муҳими тими миллиамон фаъол будем. барои 32-ум солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон байни блогерон озмун ба номи насли истиқлол ташкил кардем ки ғолибонро бо мукофотҳои пулӣ сарфароз гардонидем. дар табрикоти идҳои касбии соҳаҳо ҳамроҳ будем. аввали моҳи октябр ҳамроҳи аъзоёни ассотсиатсия ба нерӯгоҳи барқии Оби Роғун сафар кардем ва аз рафти сохтмони нерӯгоҳ шинос шудем.
наворҳои табрикоти идонаамон меҳри ватандӯстии истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоиро зиёд намуд ва ин ба мо илҳом бахшид ки ҳаракатҳоямонро дучанд кунем. мо ҷамъияти навтаъсис ҳастем ва эҳтимоли ба камбудиҳо рӯбарӯ шуданамон зиёд буд. лек таҷрибаи гирифтаи яксолинаамон ба мо қувваеро бахшид ки дар соли нави меомада ҳаракатҳоямон чандин маротиба зиёд мешавад. нақшаҳои соли 2024амон аллакай омода аст ва соли равонро бо баргузории маросими ҷоизаспории блогери сол гусел мекунем. сиҳату сарбаланду хонаобод бошед. соли нави меомада муборак бошад.